Танҳо забон аст, ки дар ҳама давру замон таърихи воқеӣ ва ростии миллатро дар ҳофизаи худ нигоҳ медорад. Дар ҳаду сарҳадшиносии ҷаҳон сарҳади тоҷик забони тоҷик аст. То забон дорад, ватандор аст ӯ, то забондор аст, бисёр аст ӯ. Кунам шукронаи давру замона, ки дорад лутфу эҳсон бекарона. Забони Рӯдакӣ, Саъдию Ҳофиз забони ҷони ман шуд ҷовидона. Шодам, ки дар рӯи ҷаҳон ман тоҷикам, тоҷикзабон. Меболам аз ин ҳар замон, ман тоҷикам, тоҷикзабон. Ҷое равам, ҷое шинам, аз миллатам фахре кунам. Бошам агар дар каҳкашон, ман тоҷикам, тоҷикзабон. Ман ҳамзабони Рӯдакӣ, ман ҳамзабони Анварӣ, ман вориси Сомониён, ман тоҷикам, тоҷикзабон. Чун шири модар бар танам навъи ғизо бошад мудом, ҳар лаҳзае гӯям зи ҷон, ман тоҷикам, тоҷикзабон. Забони тоҷикӣ ин ёдгории маънавии миллиамон, ҳамчун оинаи таърихи деринаи халқи тоҷик ва урфу одат ва анъанаҳои неки ниёгони мо мебошад. Забони насли пурҳикмат, забони давлату миллат, зи аҷдодон барои мо бувад он беҳтарин сарват.